Салому алейкум, ба ҳамае ки ин видеоро тамошо доранд. Имрӯз рӯзи якшанбе. Дар Туркия рӯзҳои шанбе ва якшанбе рӯзи карантин аст. Яъне ғайр аз магазинҳое ки дар наздикиҳои хонатон будагӣ рафтан, берун буромадан ман аст. Имрӯз бо шумо се магазине ки дар Туркия ҳама арзонтарин ҳисоб мешавад, рафта тамошо мекунед.